حمیده جان این شما به سوال اگر همین مارکتینگ پلانی وای ارساک اگر نویچوک درآید بعد از چند کا اون میکند که اویلی گرفته یعنی معاش به بماندن مثلا ما партнёри нав регистрация кардем шахс навичок این شخص активатсияшро нигоҳ мекунем ба чанд балл активатсия кардем метавонад партнёри нав аз 2 балл масалан 4 балл ёки 5 балл ёки 10 балл активатсия сар карда метавонад активатсия ба касро нигоҳ мекунем вақте ки то 0 балл вай кас активни участник мешавад вай кас то ҳамамон маош гирифта наметавонад вақте ки хоҳ 2 балл ва хоҳ 4 балл активатсия мекунад активни участник мешавад активни участник то 0 балл вақте ки вай шахс хоҳ худашон ё ин ки ягон аъзои команда регистратсия карда 10 балл ҷамъ мекунанд 10 балл он кас аллакай 10% партнёр мешавад 10% партнёр ин якумин зинаи кори мо ки ҳам соҳиби скидка мешаванд 10% ҳам аллакай баъд аз 10% шудан вақте ки командашон ба ягон нафар регистратсия мешаванд 5 балл ва ёки 10 балл харидорӣ мекунанд масалан суммаи харидоришонро нигоҳ мекунем 500 сомон ёки 1000 сомон вақте ки харидорӣ мекунанд 10% ана ҳамин сумма ин шахсро ҳамчун зарплата шуда мебарад вақте ки партнёри нави ва шахс 500 сомонӣ ба харидорӣ мекунанд ёки 1000 сомонӣ ба харидорӣ мекунанд 10% он ба ин шахс мегузарад чӣ гуна ҳисоб мекунем 500 сомонӣ зарби 10% ин 50 сомонӣ ба дохил мешавад 50 сомонӣ аллакай ин касба маош мегузарад барои он ки ин шахса консултатсия карда оиди ширката дар борааш маълумот оиди продуктиё презентатсия кардану ин шахса худашон ба 500 сомонӣ харидорӣ карда аз ҳамин харидорӣ ин шахс партнёри мо аллакай аз тарафи ширкат вознаграждение 50 сомон мегирад ҳар чӣ қадаре ки партнёрои нави он кас харидорӣ мекунад ва кадом суммае ки аз ҳамин гуна ба шахсро маош мегузарад ҳам баллҳое ки ана ин навичокҳои ба шахс харидорӣ мекунад масалан ин кас 5 балл ва ин кас 10 балл ва ин кас масалан 4 балл ва харидорӣ мекунад ҳар як балли онҳо дар лични кабинети худашон масалан ин кас худашон ба 5 балл харидорӣ кардагӣ баллҳои партнёронашон бо ёддошта ҷамъ шуда карьери дуюми он касба комёб мекунад он кас ба карьери дуюм мебарояд 15% мешавад вақте ки 30 балл ҷамъ мекунад дуюм шаги мо 15% ҳам ҳаминчунин фақат ки аз суммаи харидорӣ 15%аш ин шахсро мегузарад яъне ки ҳар чӣ қадаре ки карьераҳо болоба рафтан мегирад суммаи маошумо проценти маошумо зиёд шуда рафтан мегирад вақте ки партнёрони мо аллакай онҳо низ вақте ки команда сохтан оғоз мекунанд ин навичокиро масалан ин мо 2 нафара даъват карда аз инҳо низ ба ин шахс ва ба ин шахс низ маошу баллошон ҷамъ шуда мегузарад